Kelly? Oh, Kelly. Kanishmo, choka dosit, estar bidawal. Ha, nagusta amu jo ishtato. Ao shawas kuni dinju, pechi mamba. Gusta mishna. Ha, choka dosit shmo. Shinayin кофточкой на алму почтам кишмо нишон тям гуфтам. Инчи се боно мақуле. А кujо ин кофточка? Ина ман дини хайтек будам. Ҳамкорам ки баъди кор якта магазин ба скидка шуда гидааст новогоднии акции даромадам. Ҳамин кофточкамо беҳад махсус шуд. Кор ба рафта омадам ба нағз будааст. Чизе? Шумо вақтатон ҳамин баъди кор магазин ба магазин гафтам. Тухтон кади. Ким шумо иҷоза дод ин кофточкаи хирдана? Аммо пустан набудми? Ё мумкин набудми? Ман шумо телефон кардам, телефонтон недоступен буд. Айно пурсам гир гуфтанд. Чизе? Телефони ман недоступни буд? Недоступни бошад омда мешавни аввал хонума пуста ҷуста сони. Ман дигар набинам. Ама напусаегон чиз хирданитона. Фаҳмидидми? Аввал иҷозат ама мегирид, а шавартони ама. Аввал ман иҷозат мекардам. Сони ҳар гӯдага сони авваям мепурсид. Фаҳмидидми? Барои последниш бошад. Не, агар ин моҳ премия натиҳад буд, ман намегирифтам. Премия додагӣ буд ки ай бад новогод барои мегирифтам. Ин қимат не, ин скидка шудагӣ буд, скидкаи нағз шудагӣ буд, арзонака гирифтам. Премия оликиди инҷо аввал овардан дар кор буд. Баҳонани ҷуста. Телефон кардам, як шуд шумо ова. Шаввас кардан дар кор буд хонава. Ин просто скидкаи нағз шудагӣ буд, агар ки ман нагирам, дигар кас мегирифта, барои мен даро гирифтам. Гап бусто. Апаҷоно, хоҳарҷонои азиз, ҳар яки шуморо ба командаи худам ба компанияи Фабелик даъват мекунам. боварӣ мекунам ки шумо ҳам яке аз пешқадамтарин директорҳои компания мешаведон дар муддати кӯтоҳ барои он ки ман ба шумо ёрӣ мерасонам. духтаро, аз ягон чӣ натарсон, хавоҷир нашаведон. кори мо аз хона набаромада, баробари корҳои хона, баробари фарзанд нигоҳкунӣ, баробари хӯрокпазӣ, хулосе гап ки шумо аз хона набаромада метавонед ки калон маош гирифтан ҳар 21 рӯз. духтаро, маоши моҳонаи ман аз 300 000 рубли русӣ зиёд. духтаро, инчунин ман модари 3 фарзанд ҳастам, аз хона набаромада кор мекунам дар ҳамин компанияи Фабелик. духтаро, ба ғайр аз ин ман бонусҳои калон мегирам аз тарафи компания, ҳамчунин дигар занҳое ки дар ин компания муваффақ ҳастану кор карда истодаанд. духтарои азиз, маълумоти олӣ лозим нест. донистани забони русӣ дар кор нест, аз хона баромада дар кор нест, фурӯхта гаштан дар кор нест. духтаро, беҳад кор осон аст. ҳамаш ёд метиҳем, дастгирӣ мекунем. шумо ҳам яке аз пешқадамтарин директорҳои компания мешавед. духтаро, ана ин бонусҳои ман ва маоши ҳар моҳаи ман аз компанияи Фабелик. духтаро, шумо ҳам хел маошҳо баромада метавонед. худо хоҳад ки нависед ба номерои ватсапи ман ҳамаша мефаҳмонам.